ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. имрӯза влоги мо покупка, харид, распаковка буд, яъне влоги хонагӣ. пеш аз оғоз намудани влогам мехостам ҳамаи шуморо бо ширкати Greenway шинос намоям. дӯстони азиз, рақамҳои аппаи сабоҳатро мегузорам. марҳамат, касоне ки хоҳишманданд метавонанд бо аппаи сабоҳат кор ва фаъолият кунанд ва инчунин одамоне ки хоҳишманданд метавонанд аз продуксияҳои Greenway харидорӣ кунанд. шумо ҳамаи маҳсулотҳоро аз ин ширкат метавонед пайдо кунед. барои кухня, хона, ҳар гуна малачкоҳо, собунҳо, шампун, либосҳо барои кӯдакон, духтарон, мардона, занона метавонед пайдо кунед ва инчунин барои харобшавӣ, фарбеҳшавӣ ҳар гуна чойҳое доранд, ки шумо метавонед дар хона онро омода карда истеҳсол кунед. яке аз беҳтарин ширкатҳо мебошад ва дар Тоҷикистон ҳам нав шуда шуд. дӯстон, марҳамат, дароед ҳамсӯҳбат шавед, барои худ як чизи нав харид кунед. ана инҷа дӯстони азиз, посудаҳои нав харидам. Несквик ва гаячи шоколади ман дар пакетикаш буд. ягон намуди хеле посуда надоштам ки гузорам ва аз интернет онлайн заказ кардам. овардан шишагӣ, качествоаш беҳтарин аст дӯстон. ана ҳамин несквики ки доштам дар баночкаи калонаш гузоштаму баъд гарячи шоколад доштам ва ин ба мондам. беҳад як нағз намин гуна посудаҳо ёфтам онлайн. нархашам қимат нест дӯстони азиз. ба ман беҳад маъқул шуд. ман тез-тезам хел заказ карда меистам. барои ҳамин хостам ки аз ҳаминҳо ҳам дошта бошам. инҷа бошад аз аэропорт, аз кӯчаи Айнӣ анамин гуна блинчики заказ кардем. классик, блинчики классик беҳад болаззат аст. хона ба кӯдаки майдакати яхел вақт нест барои пухтан. бисёр ҳам ваяш болаззат аст. барои ҳамин тез-тез аз ҳамонҷо заказ мекунем. дӯстони азиз, мехостам инчунин шуморо бо хоҳари худам, ки беш аз 500 000 подписчик дар инстаграми худаш дорад, шинос кунам. хоҳари манам блогер аст дар инстаграм. дӯстон, марҳамат, даромада тамошо кунед. саҳифааш беҳад аҷоиб аст. оиди лайфстайл, омода кардани ҳар гуна таомҳо, распаковка, хариду ҳамаи чӣ худашро нишон медиҳад. касоне ки хоҳишманданд даромада дастгирӣ кунанд ва ба инстаграм саҳифаи хоҳараки ман подписатсия кунанд. дӯстони азиз, ҳамин гуна посудаҳо заказ кардам. барои запеканка кардан, асосан барои духовка, газҳо истифода бурда мешавад. ман барои ҷобаҷо гузоштани меваҳо, сабзавотҳои худам бисёрам интерес, завқ доштам ки харид кунам. качествоаш беҳтарин буд. ман тезтарам хел посудаам чизам хел чиё заказ мекунам. дӯстон, беҳад нағз мебинам. барои хушрӯ кардани хона, намин лайфстайл гуфтам ку барои инстаграми хоҳарам подписатсия кунедтон. хеле чиё беҳад нағз мебинам. барои ҳамин тез харид мекунам. ва баъдан барои харид кардан пайкар рафтагӣ будем. ҳар гуна намин сосиски, колбаса, молочни чизо гирифтем. чанд қама берун набуромадагӣ будам, берун буромадам. дӯстон, кӯдаки майдакати хона ба бисёртар вақтама кӯдак ба сарф мекунам. бо кӯдакатиам бисёр ҷоё намерам, ки касал накунам, муфта эҳтиёт мекунам. ана ин бор имрӯз рафтагӣ будам. беҳад як табам болида гардид. хурсанд шудам, харид кардам, бисёр чизо харидам. анако ҳамаша ҳозир шумо ба нишон медиҳам дӯстон.
ана инҷа бошад дӯстони азиз, имрӯз манту кардем. беҳад як мантуи болаззат шуд. Якҷоя хонума кардем бо хоҳарчаам кати. Ваям бисёр банд аз кори худаш кати. Ваям блогери вазбин. Касоне ки мехоҳанд аз вай реклама харанд, дӯстон, дар каналаш ҳозир скидка рафта истодааст. Касоне ки мехоҳанд ширкатҳои худашона якум продукцияшона дар Инстаграм реклама кунанд, марҳамат, хоҳари ман ба нависанд ё ин ки ман ба нависанд. Скидка рафтодааст, рекламая арзон мекунад барои подписчикони ман. ана инҷо бошад мантуи мо омода шуд дӯстон. Як рӯзи хуб доштем ҳамроҳи оила ва ин буд влоги мо.